салом дӯстон, дастҳои дигар агар вақти охирҳои ҳар мавсим заифу бемадор мешаванд, вале Ман-Сити дигарбора ҷон мегирад ва бозам зуртару қавитар мешавад. Ман аз ин омил дар пойгаи қаҳрамонӣ барои дастаи Гвардиола сахт мададгор аст. Ливерпул агарчи омода дар охири мавсим бо бохтҳои паяҳам пурра дучори шикасту рех шуд, вале Сити баръакси ин нав ба пирӯзиҳои бузург оғоз кард. Ин навбат бошад, Сити дар сафар нисбати Фулхем раҳм накард. 4 голи ҷавоби Ман-Сити дар варзишгоҳи Кревен Коттедж маънии онро дорад, ки Гвардиола унвони қаҳрамониро дар Премер-лигаи Англия ба ҳеҷ кас доданӣ нест. Ман аз ҳамин пирӯзии бузурги шаҳриён боиси он шуд, ки дастаи Клоп ҳатто имкониятҳои математикии қаҳрамоншавиро ҳам аз даст дод. Бисёриҳо агарчи мегӯянд Тоттенхем метавонад садирои Ман-Сити шавад ва ба Арсенал дар роҳи боздоштани Ман-Сити хизмати сахт кунад, вале ба ин корномаи дастаи Постекоглу на бовар асту на ягон кафолат. Зеро Тоттенхемро низ чун мавсимҳои пешин дарди ҳарсола ба коми худ кашидаву ин дастаи лондонӣ худ дар ҳолати олӣ қарор надорад. Хулос ки агар чизҳои ғайриоддӣ дар футбол рух надиҳанд, дигар ягон монеаи Ман-Ситиро дар роҳи гирифтани унвони қаҳрамонӣ пешбод дода наметавонанд. Чанд хабари дигар аз олами футбол дар видеои имрӯзаи мо пешниҳоди шумо мешавад. Лайк қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Премер-лигаи Англия ба тамошавии мавсим дар финиш қарор дорад ва моро рақобати интизор аст, ки метавонад натиҷаи чемпиониро ҳал кунад. Дар бозии марказии Англия Манчестер Юнайтед қувваи худро бо Арсенал месанҷад. Оё шогирдони Тенхаг метавонанд аз шогирдони Артета хол ба даст доранд? Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. тақдири чемпионшавии Сити агар барои бисёриҳо пӯшида набошад, вале муҳлати рафтани Мбаппе ба Реал бошад, акнун чун суоли беҷавоб аст. Аллакай маълум шуд, ки Килиан Мбаппе дигар дар сафи ПСЖ бозӣ намекунад. Муҳлати шартномаи бозингари фаронсавиам бо парижиён охири моҳи июнӣ анҷом меёбад ва ӯ бошад дигар онро тамдид намекунад. Аллакай рӯзи ҷумъа Килиан Мбаппе тасдиқ кард, ки ба самти дигар меравад ва бисёриҳо боварии бузург доранд, ки ин самти дигар ҳам Реал аст. Журналист Ҷанлука Ди Марсио бар он аст, ки Реал танҳо баъди финали Лигаи Чемпионҳо оиди имзокунии шартнома бо Мбаппе эълон мекунад. яъне гапу хабарҳо ҳам баъди рӯзи 1 июн дақиқ мешаванд. Пас метавон тахмин зад, ки роҳбарияти нави Реал ҳам ситораи нави худро аллакай то оғози чемпионати Аврупо муаррифӣ мекунад. Сабқатҳои Евро 2024 бошанд рӯзи 14 июн оғоз мешаванд. Реал ҳам аввалин бошгоҳи хориҷии Мбаппе хоҳад буд. ӯ баъди гузариш аз Монако 7 мавсим дар сафи ПСЖ баромад мекард. аз ҷониби дигар рафтан ё нарафтани Мбаппе ба бозиҳои Олимпии Париж ҳам метавонанд ба муҳлати рафтани Мбаппе ба Мадрид монеа эҷод кунад. Хулос ки ин силсилафилм то ҳол ба пуррагӣ анҷом наёфтааст. дар Мадрид бошад Мбаппе гӯё ки шартнома бо шартҳои бадтаринро ба даст меорад. чунин суханҳоам мумкин бо шарту шароитҳо дар қиёс ба ПСЖ бошад. аз ҷониби дигар шартномаро ки ӯ 2 сол пеш мехост ба даст орад нахоҳад гирифт. расонаҳои хабарӣ аллакай дар ин бора зиёд менависанд. шартномаи пешакӣ гӯё ки моҳи феврали имсол будааст, вале маросими расмии муаррифшавии бозингар баъди финали Лигаи Чемпионҳо доир мешавад. 2 сол пеш ҳам муҳлати шартномаи Мбаппе бо ПСЖ анҷом меёфт ва Реал зиёд мехост ӯро харидорӣ кунад. он замон бозингари фаронсавӣ метавонист соҳиби шартномаи пурсамар шавад, вале ӯ дар Лигаи якум монд ва шартномаро бо парижиён тамдид карда буд. баъди 2 сол албатта ки шарту шароитҳоам дигар шуданд ва Мбаппе он шартномаи пешинро нахоҳад гирифт. ба қавли нашрияи The Athletic сабабҳои аслии бадтар гардидани шартҳои қарордод сину соли бозингар мебошад. ҳамзамон лоиҳаи варзишии мадридиё ҳам дар марҳилаи дигар қарор дорад. аз ин пас бошгоҳи шоҳона дар пулсарфкунӣ эҳтиёткор хоҳад буд. вале новобаста аз ин Мбаппе гаронмузтарин бозингари бошгоҳ мешавад. ба гуфти журналист Фабрис Хокинс, бозингари мунтахаби Фаронса дар сатҳи Винисиус Ҷуниор ва Ҷуд Беллингем маош хоҳад гирифт. дигар шудани шароитҳои дигари қарордод албатта ки баъди носкуниҳои зиёди Мбаппе ба миён омад. дар Мадрид албатта ки ба мисоли ПСЖ Мбаппе шоҳ нахоҳад буд.
номи дастаи нави Мбаппе агар 2 сол боз маълум аст, номи дастаҳои баъдии Ройс бошанд аллакай нав маълум шудан мегиранд. Инҳо ҳам дастаҳое мебошанд ки метавонанд бо бозингари олмонӣ шартнома имзо кунанд. ҳафтаи гузашта маълум шуд ки Марко Ройс бо Борусия шартномаро тамдид намекунад ва бо анҷоми мавсим дастаашро тарк мекунад. баъди 12 сол Ройс дастаи нав меёбад. интизор меравад ки Марко ба МЛС меравад. финали Лигаи Чемпионҳо зидди Реал барои ин бозингари олмонӣ охирин бозӣ дар сафи замбурҳо хоҳад буд. собиқ бозингари Арсенал Самир Насрӣ аллакай оиди нақшаҳои бозингари 34 сола дар эфири Канал Плюс гуфта буд. Ба қавли Самир, Ройс аз Аврупо ҷониби он сӯи уқёнус меравад. Ба гуфти Патрик Бергер аз Sky Sports бошад, трансфери Ройс ба МЛС варианти воқеӣ аст. нисбати Ройс Интер Майами муддаӣ аст ки дар сафи он аллакай Лионел Месси, Жорди Алба, Серхио Бускетс ва Луис Суарес бозӣ мекунанд. хулос ки баъди 426 бозӣ, 169 гол ва 130 ассист дар 12 сол дар сафи Дормундиё Ройс тамоман ба самти Дигар меравад. ПСЖ бошад баъди гусел кардани Мбаппе ахиран дар бозор сахт даст ба кор мешавад. ин навбат парижиён нисбати вингери Наполи Хвича Кварацхелия чашм калон кушоданд. дар ин бора карьера Дела Спорт менависад. албатта маълум аст ки парижиён кулли имкониятҳои харидории ин гурҷиро доранд ва дар қиёс ба Барселона анҷом додани ин трансфер барояшон 2-2 аст. дар навбати худ Наполи намехоҳад Хвичаро аз даст диҳад ва бо ӯ аллакай гуфтушунидҳоро оғоз кардааст. ба як гуфте Наполи тайёр аст ки ба андозаи 6 маротиба маоши Хвича зиёд кунад. ин мавсим дар сафи Наполи бозингари мунтахаби Гурҷистон Хвича Кварацхелия 42 бозӣ гузаронид ва 10 голу 7 ассист дорад. неаполитянҳо албатта ки бе мисоли Осимхе мехоҳанд шартномаро бо ин бозингар ҳам дароз кунанд ва нархи ӯро боло бардоранд. агар ба Англия ё Фаронса ҳам фурӯшанд, албатта ки бо вуҷуди нархи гаронтар ин корро анҷом медиҳанд. охири гап ин аст ки ояндаи Хвича дар дасти худи ӯст. агар фурад ба Париж меравад, агар нафурад баъди рафтани Осимхен ҳам дар Наполи хуҷаин мемонад. ба ҳамин тамом бордиам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.